Что? Я хотел все сделать по-другому. Подготовиться. Но теперь нет времени. Что сделать? И должна знать, что я люблю тебя. И прошу выбрать меня, а не его. Мада бисёр савол метане надорум ҷавоб мада ҳама тера бисёр салом мефурамӯшӣ надорум суми макама мара фақат фиреб мекунӣ ву бо дил ма меёбӣ пастелда бо ҷангир аз бор асали заҳрдор кайфи ма белда теранги нотаи баланд намераса овозам теранги дозаи баланд намераса манозам шикастим асос кад аҳволим асос буд мо ошиқи бадани ӯ шидум вақте ки белибос буд дастота дароз ки халос кумайда фаромӯшит кунам тера кор кунам айсан шикастим асос кад аҳволим асос буд мо ошиқи бадани ӯ шидум вақте ки белибос буд Сука, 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 ҳоли ёд мекунӣ мара. Сука, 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 ҳоли шод мешавам мара. Сука, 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 ҳоли ёд мекунӣ мара. Сука, сука, ҳоли шод мешавам мара. Суратота ҳамаша дарондум гуфти ёдам накӣ ёдат накардам биша давола ки қадима датаи ғам намони хотирама кур кадамай наи сара канам полни травони ранги ови мактуби навистама медарони агар наздикут шавам мепарони пулси ма бе ту ҳаррӯз мешава ровни ширинай гапо талхай садо мабода қафо мабодорум гапо биё мегуфту негуфтӣ дар вақтҳои зиқим набудӣ намегуфтӣ ма негрустӣ Сука, сука, сука.